дар вилояти Сух маркази бузургтарини савдо бо номи Асл боз гардид. Он дар шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. Дар маркази савдои Асл шумо сару либосҳои занонаву мардона, пояфзулаҳои мардонаву занона, либосҳои кӯдакона ва дигар лавозимотҳои зарурии рӯзгорро аз маҳсулотҳои дохиливу хориҷӣ харидорӣ карда метавонед. Маркази савдо дар масоҳати 1500 квадрат сохта ба истифода дода шудааст. Дар ҳафтаи ифтитоҳи мағоза шахсиятҳои шинохтаи кишвар дар мисоли Гулбаҳор Ғаффор ва Баҳриддин Сабуре ки мизоҷони доимии маркази савдо мебошанд ширкат варзиданд. Тақрибан ман 1.5-2 сол аст ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ мекунам ва як чандин либосҳои бисёрам шинаму хушсифатро низ дархост карда будам ки ҳатто ба пойтахт доставка кардам. Ба қавле ташаккур мегӯям барои завқи баланд, навобаста аз ҳаҷму вазн ҳама гуна размерҳо ҳаст бо сифати баланд ва муҳимтар аз ҳама нархи дастрас. бовар кунед вақте ки якумин бор ба ман баромадан гуфтанд ки Гулборбуча шумо мағозаи Аслро намебинед? Ман гуфтам мебахшед вай Аслми ё Аслми? Асл бошад наравам. Гуфтам не, вай мағозаи Аслу барои шумо асл мешад гуфтам. Чунки либоси шумо боям ҳамҷуба чия нашад гуфтам. ҳамчунин зимни ифтитоҳи мағозаи савдои Асл Зафар Охунов роҳбари маркази Тиниал сухан ронда мақсади боз намудани мағозаро дар фароҳам овардани шароити интихоби сару либосҳои замонавӣ ва шинам бо нархи арзону дастрас арзёбӣ намуд. Баён дошт ки маркази савдои Асл то имрӯз барои дастгирии кӯдакону ятимон машғул буда ба миқдори 300 000 сомонӣ аз даромади мағоза ба ин қишри ҷомеа хайр карда шудааст. ва мақсад асосии пӯштани ин бино برای یتیمان شهر خوجند که تخمینا 450-500 نفر هستند هر ماه کمی باشد هم یاردن رساندن است. اصلا بینا در اساس پرتوی هدایت‌های اساسی‌دار سوی وحدت ملی پیشوای ملت جناب عالی در سمت دستگیری قشری نیازمند اهالی ساخته شده است. ҳамчунин дар ҳафтаи ифтитоҳи марказ Алишер Сатторов директори маркази савдои Асл сухан ронд ва таъкид намуд ки бо ифтитоҳи ин марказ тахфифи ҳақиқӣ 20%-ро ба сари либосҳо пешниҳод менамояд. иқдоми мазкур давоми 15 рӯз амалӣ карда мешавад. барои бевосита сокинон меҳмонони хориҷие ки ба шаҳри Хуҷанди мо қадам ранҷа менамоянд баҳра бардоранд. мо ки бисёр дар давлатҳои тараққикардии ҷаҳон сафар мекунем برای خریداری مال، برای سیاحت، برای سیر میبینیم شهری زیبا، مرکزهای تجارتی کلان و در دل آرزو کردیم که ما نیز در خوجند خودمون یک مرکز بزرگی سودا باشد که ساکنان مهمانان آمده چکار کنند خریداری نمایند، طلباتهای خود را چکار کنند خانه نمایند. молу маҳсулотҳо дар маркази савдои Асл аз Туркия ворид гардида лавозимотҳои рӯзгор яъне маҳсулотҳои бачагона аз маҳсулотҳои ватанӣ дар ҳамкорӣ бо корхонаҳои ватанӣ ҷойгир карда шудааст. маркази савдои Асл дар маҳалли 20-уми шаҳри Хуҷанд назди масҷиди Нури Ислом ҷойгир мебошад. ҳамчунин мизоҷон метавонанд аз хона фармоиш диҳанд. намояндагии марказ дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ мавҷуд аст. дархости онлайни шуморо то ба манзили истиқоматӣ хоҳанд бурд ки ин ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ мебошад. гузориши Сайд Мухтор Сайданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.